дар репетитор моби мавзӯъ ва зермавзӯъҳо рангҳои гуногун дошта метавонанд. ранги онҳо дар раванди омодагӣ ба имтиҳонот аҳамияти калон доранд. биёед бо ин рангҳо шинос мешавем. барои ин барномаро мекушоем ва барои мисол ба курси биология бо забони русӣ ворид мешавем. ҳангоми бори аввал ба курс ворид шудан, ранги ҳамаи мавзӯъҳои он хокистарӣ мебошанд. ранги хокистарӣ маънии онро дорад ки шумо ҳоло ин мавзӯъро аз худ накардаед. агар шумо мавзӯъро аз худ кунед, ранги он сабз мешавад. мисол, ман қисмати биологияи умумиро аз худ кардаам ва чӣ тавре ки мебинем, қисми зиёди мавзӯъҳои он ранги сабз доранд. пас ранги сабз маънии онро дорад ки мо мавзӯъи мазкурро аз худ кардаем, айни ҳол онро хуб дар хотир дорем ва такрор кардани он зарурат надорад. мавзӯъҳои сабз якчанд рӯз пас сурх мешаванд. дар репетитор моби алгоритмҳои махсусе мавҷуданд ки дар асоси технологияҳои инноватсионии зеҳни сунъӣ фаъолият мекунанд ва метавонанд муайян кунанд ки толибилм мавзӯи хондаашро чанд рӯз пас фаромӯш мекунад. барои ин ҳангоми гузаштани санҷишҳои тестии зермавзӯъҳо, барнома суръати ҳалли мисолҳо, душвории онҳо, шумораи хатогиҳо, рӯзи азхуднамоӣ ва дигар нишондодҳоро таҳлил намуда, ҳисоб мекунад ки толибилм ин ё он мавзӯи азхуднамудаашро чанд вақт пас фаромӯш мекунад. бо фарорасии ин муҳлат барнома ранги мавзӯъро сурх мекунад ва хабар медиҳад ки вақти такрори он расидааст. пас ранги сурхи мавзӯъ маънии онро дорад ки шумо онро бояд такрор намоед. барои такрори мавзӯъ ба он ворид шуда, зермавзӯъҳое ки рангашон сурх аст такрор мекунем. мо тавсия медиҳем ки барои мустаҳкам кардани дониши худ, аввал қисми назариявии зермавзӯъ, яъне слайдҳо ва текстҳоро хуб хонед ва танҳо баъд санҷиши тестиро гузаред. чӣ қадар шумо тестҳоро хуб кор кунед, камтар хатогӣ кунед, ҳамон қадар барнома муҳлати такрори навбатиро дарозтар менамояд ва шояд дафъаи оянда ранги ин мавзӯъ на 3 рӯз пас, балки 10, 15 ё ҳатто 20 рӯз пас сурх шавад. ҳамин тавр репетитор моби бо назардошти қобилиятҳои ҳар як хонанда барои ӯ барномаи инфиродии омӯзиш ва такрори мавзӯъҳоро ташкил менамояд.